дар ин рамаи оҳувон феълан наздик ба 300 сар оҳуи нодири холдор парвариш карда мешавад. ин оҳувон дар парваришгоҳ фермаи хоҷагии ҷангали Қаратоғ нигоҳубин мешаванд ва барои ҳифзи онҳо нафарони алоҳида ҳам инҷо кор мекунанд. Байтуллои масъулин ин минтақаи Тоҷикистон барои парвариш ва нигоҳубини хусусан оҳуи холдор хеле қулай аст, ҳам аз лиҳози мутаъдилии иқлим ва ҳам зиёд будани мавзеи ҷангалзори Қаратоғ. ҳанӯз аз соли 1974 тасмими парвариши ин ҳайвон дар мавзеи Қаратоғ гирифта шуда буд ва корро аз 24 сар оҳуи холдор сар карданд. То ба имрӯз новобаста аз мушкилот, хусусан норасоии обу харобшавии чарогоҳҳо, саршумори ин ҳайвони нодирро ба садҳо ҳам расонидаанд. ҳамон солҳо аз 24 сар оварда будем, оҳиста оҳиста то соли 2000 ба 300 сар расида буд. ва аз бинобар сабаби ки шароити мо хеле вазнин шуда буд, чарогоҳ танқисӣ мекашидем, ба дигар хоҷагиҳо чанд сари дигарро ба таври гузариш гузаронидем ва ҳозир зиёда аз 230 сар оҳу парвариш мекунем. бо мақсади афзоиши саршумори оҳу, инчунин тоза кардани насли ин ҳайвони нодир, соли гузашта дар мавзеи Қаратоғ 9 сар оҳуи нарина аз Федератсияи Русия ворид карда шуд, ки инро мутахассисон барои зиёд гардидани оилаи оҳуи холдор дар қаламрави кишвар яке аз роҳҳои ҳал меноманд. соли гузашта 9 сар оҳуи нарина ба хоҷагии мо оварданд аз Федератсияи Русия, ки барои дар оянда насли онҳо зиёд шудан хеле аҳамияти калон дорад. имсол инҳо нақшинома ёфтанд, масъалаи бордоршавиашон ҳам хеле нақс шуд. мо барои зимистонгузаронии ин оҳуи нодир хӯрокаи ғизонок, беда, хас беда тайёр мекунем, ки барои то ин ки дар зимистон талаф наёбанд, онҳо барои зимистонро нағз гузаронанд. оҳуи холдор аслан аз навъҳои нодири ҳайвонот буда зери назорат ва нигоҳубини хоса қарор дорад. дар кишвари мо на танҳо дар ин мамнунгоҳ, балки дар дигари минтақаҳо аз ҷумла мамнунгоҳи хуталону бешаи палангон нигоҳубину парвариш карда мешаванд. мутахассисон низ аз зиёдшавии саршумори ин ҳайвони нодир ҳарф мезананд. дар ин замина албатта корҳои биотехникӣ низ роҳандозӣ гардидааст ва эҳтимол меравад ки имсол аз 150 сар насли оҳуи холдор дар ин мавзеъ зиёд хоҳад шуд.